Последняя смена. салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо кардаед. Бародари азиз, ҳозир мо барои шуморо кор пешниҳод мекунем. Хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунед, ҳама шахтон хоҳед фаҳмид. Бародари азиз, кор қарор дорад дар шаҳри Москва, яъне ки кор разнорабочая. Бародари азиз, метрош метрои академический. Суми кора ҳар ҳафта платид мекунам бе ягон задержка, бе ягон проблема. Бародари азиз, барои ки бародар мо бисёр кор аст, яъне ки реклама кардастем, уже бисёриҳо медонанд бародар. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам рӯзи корияй кор разнорабочая, яъне ки уҷа зиёда ай 2 моҳ ҳам бигем зиёдтар кор ҳаст, ки шумо метавонед ки бо дили пар рафта кор кунед. Бародари азиз, фарқ надорад шумо документ ҳаст нест, яъне ки шумо метавонед ки бирен кор кунед. Бисёриётон шумо мера мехостед ки кори бе документ, яъне ки кор бурка ай 2 моҳа кора. Бародари азиз, пулша ҳар ҳафта платид мекунам. Рақамҳои бародарам мемонем дар болои экран. Хоҳиш мекунам шумо метавонед ки хубтарш ба WhatsApp нависед, срочно ответ мегирем ба WhatsApp, барои ки баъд номеро мемонем зангш мезананд, шояд ягон кор дорад, ягон чиз задержка мешавад. Ба ҳамин хотир номерошо ҳам дастиам аст, лекин хубтарш ба WhatsApp нависед, вовремя шумо ҷавоб метавонед. Бародари азиз, хай марҳамат. Кадоме ки желание дора кор разнорабочий, уборка, хеле уборка мекунед. Короче, агар желаниетон боша, метавонед ки срочно занг бизанед бародара, ба қатиш суҳбат кунед, рафта корша бинед. Бародари азиз, хайр, иншоалло ки мо ваъда додагем ҳар ҳафта, ҳами ҳафтаи охирон тез дар ҳар ду каналҳо видео ҷои кор буромесед. Кадоме ки намедонанд, канали дигари мондам видео буромадед. Бародари азиз, силкаш дар комментария якум аст. Медонед инҷа ин кор мақолаши дигари ҳами ҳафта иншоалло бениҳоят кор бисёр мондагиаш. Шумо метавонед ки подписатсия кунед на канал, корро ҳар рӯз дуромада тамошо кунед ва яъне ки кор кунед. Бародари азиз, зиндаву сарбаланд бошед. Хоҳиш мекунем видеоро падалиса мекунем, лайк мемонем ва фикри ақидаро дар комментария нависед ки чӣ хел корро пешниҳоди ҳар яктаи шумо кунем. Хайр, то видеоҳои оянда.